таърих собит намудааст, ки дар бунёди давлати соҳибистиқлол ва демократию дунявӣ ҷавонон саҳми арзанда доранд. соҳибистиқлолӣ дар ҳаёти ҷавонони Тоҷикистон дигаргуниҳои зиёде ба вуқӯъ овард. ҷавонон ибтидо аз солҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлатӣ таҳти ғамхорӣ ва дастгириҳои доимии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонистанд ғояҳои созандаи хешро амалӣ намуда дар пешрафти Тоҷикистони азиз саҳмгузор бошанд. рушди зеҳнии ҷавонон дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, ин қишри фаъоли ҷомеа таҳти дастгирии доимии роҳбарияти олии давлату ҳукумат қарор доранд. дар вилояти Суғд ҷиҳати мутобиқ ба талаботи замон ба роҳ мондани таълим ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани насли ҷавону наврас, муассисаҳои нави таълимӣ аз қабили муассисаҳои таълимии типи нав, донишгоҳу донишкада ва коллеҷҳои таълимӣ бо муосиртарин шароиту имконот фароҳам оварда шудааст. имконоти илмомӯзӣ, шароити муносиб барои машғул шудан ба корҳои илмӣ таҳқиқотӣ, ихтироъкориву навоварӣ ҷавононро водор менамояд, ки баҳри расидан ба ҳадафҳои созандаи худ кӯшиши бештар ба харҷ диҳанд. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки дар натиҷаи ҳавасмандӣ, дастгириву ғамхорӣ нисбат ба ҷавонон теъдоди олимони ҷавон дар вилояти Суғд сол ба сол бештар мегардад. натиҷаи корҳои илмӣ, навовариҳои ҷавонон дар истеҳсолот ҷорӣ гардида, боиси рушду нумӯи соҳаҳои гуногун, аз ҷумла саноату кишоварзӣ гардидааст. ба иттилои масъулини раёсати маорифи вилояти Суғд, дар соли хониши 2025-2026 аз вилояти Суғд беш аз 1500 нафар ба донишгоҳу донишкадаҳои кишварҳои дуру наздик дохил шуданд. боиси ифтихор ва хурсандӣ аст, ки ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар қарор дошта, таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ сол аз сол зиёд гардида истодааст. ва албатта бо ифтихор гуфта метавонем, ки пешвои муаззами миллат дар ҳар як паёму баромадашон ва хосатан паёми имсолае, ки 16 декабри соли 2025 ба маҷлиси олии кишвар ироа намуданд, нисбат ба ҷавонон ва мавқеи онҳо дар рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар хеле назаррас буда, дар тамоми самтҳои афзалиятноки иҷтимоии кишвар албатта фаъолона иштирок меварзанд. ҷавонони фаъолу ташаббускор, донишманду забондон, ватандӯсту хештаншинос дар ҳамаи самтҳои муҳими хоҷагии халқ бо кору ташаббусҳои созанда намунаи ибрати дигаронанд. ҷавонони вилояти Суғд чун дигар ҳамсолони худ аз ғамхориву дастгириҳои давлату ҳукумат бархурдоранд ва нақши онҳо дар ҳамаи самту соҳаҳо баръало эҳсос мешавад. тибқи таҳлилҳои оморӣ, имрӯз дар вилоят шумораи ҷавонони аз 14 сола то 30 сола зиёда аз 841 000 нафарро ташкил медиҳад, ки онҳо дар ҳамаи самту соҳаҳо кору фаъолият доранд. бахусус саҳми ҷавонон дар соҳаи варзиш, илму маориф, тандурустӣ, иқтисодиёт, фарҳангу сайёҳӣ назаррас арзёбӣ мегардад. дар доираи татбиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон, барномаи миллии рушди иҷтимоии ҷавонон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026, барномаи давлатии тарбияи ватандӯстӣ ва таҳкими ҳуввияти миллии ҷавонони Тоҷикистон барои солҳои 2023-2026, ҳамзамон ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумат ба рушди соҳаи ҷавонон дар вилояти Суғд таваҷҷӯҳи бештар равона шудааст. ҳамин буд, ки ҷавонони вилояти Суғд дар қатори дигар ҷавонони сарбаланди мамлакат ба дастовардҳои бештар ноил гардида, бо шукргузорӣ аз фазои орому осуда ва пойдории сулҳу субот, ваҳдату ҳамдилӣ кору зиндагӣ доранд. аз ҷониби давлату ҳукумат нисбат ба дастгирии ҷавонон, хоса таъсиси стипендияи президентии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷоизаи Исмоили Сомонӣ барои олимон ва муҳаққиқони ҷавон, квотаи дурахшандагони байналмилалӣ ва ҳамсоли ин дигар озмуну ҷоизаҳои албатта ҳукумати кишвар таъсис дода шудааст, ки албатта барои ҳавасмандгардонӣ ва мустаҳкам намудани баъзаи моддии техникӣ ба онҳо албатта мусоидат менамояд. ва бояд ёдовар шуд, ки дар баробари ин албатта аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят якчанд имтиёзу дастгириҳо аз қабили стипендияи раиси вилоят барои ҷавонон ва варзишгарони вилояти Суғд, озмунҳои даври вилоятии ҷумҳуриявӣ, фурӯғи субҳи донои китоб аст, илм фурӯғи маърифат, Тоҷикистон ватани аззи ман, тоҷикон оинаи таърих ба амсоли ин нест албатта рӯи кор гирифта. дар баробари ин дар шаҳру нояҳо нест албатта стипендияи раисони шаҳру нояҳо нест рӯи кор омадааст ва барои албатта
باز هم بهتر نمودن شرایط تحصیل و فراهم آوردن امکانیت های مساعد برای جوانان البته شهادت گفته های بالا می باشد. соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар заминаи таваҷҷӯҳи доимии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон рӯз аз рӯз бештар рушд намуда, варзишгарони вилоят бо истифода аз имкониятҳои муосири барояшон муҳайё шуда ба дастовардҳои бузургу беназир ноил гардида истодаанд. соҳаи варзиш бо таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят рӯз аз рӯз бештар рушд намуда, варзишгарони вилоят дар ин замина бо истифода аз имкониятҳои муосири барояшон муҳайё шуда дастболо гардида истодаанд. дастаи мунтахаби вилоят дар ҳайати 8570 варзишгар аз ҷумла 2450 нафар бонувон дар соли 2025 дар мусобиқаҳои гуногуни сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. давоми соли 2025 ҷавонони вилояти суғд дар татбиқи ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумат, рушду шукуфоии бештари Тоҷикистони соҳибистиқлол, пойдории сулҳу субот, ҳифзи манфиатҳои давлату миллат, ҳамчун пайравони асили пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар иҷрои рисолаташон масъулияти баланд ҳис намуданд. ин ифтихору масъулият ҷавононро водор намуд ки аз гузашта беш илм омӯзанд, дар пешрафт ва шукуфоии диёри худ саҳми арзанда гузоранд. саҳми ҷавонони саодатманди вилояти суғд дар рушду пешрафти соҳаҳои гуногуни вилоят назаррас аст.